ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо меҳмон мешавен, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастен ва ирӯза видеои мо сар мешава ай ҷӯшондани ҷугорӣ. ҳар яки мо занҳо ҳамин ҷугориро ҷӯшонда метавонем, ман медонам ва ман ҳам ки тайёр кардам, хостам ки дар каналам бимонам. духтаро ҷугориҳоро тоза ҳак мекунем, дар каструл мемонем, хай об мерезем, дар рӯи плита мемонем, як меҷӯша, оби ҳамин ҷугорӣ меҷӯша, мо плитаро паст мекунем, ҳатман даҳани ҳамин каструлмона маҳкам мекунем то ин ки дар буғ бипаза. мемонем як муддати 1 соат дар оби паст меҷӯша ва ҷугории мо тайёр мешавад. баъдан духтаро ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам барои дастгириҳо, видеоҳои охиронаи мара бениҳоят нағз дастгирӣ кардастен. раҳмат барои лайку комментарияҳотон духтаро. шумо ҳастен ки мо ҳастем духтаро. раҳмат барои дастгириҳо. ва дар инҷа ман галбуси тайёр кардастам. чӣ хеле ки шумо диден галбусиро аллакай дроша пур кардам. дар инҷа чӣ хеле дидастен ҷугорӣ ҷӯшидастай. инҷада ҳам ҷугории мо тайёр шидак, ҳам галбусии мо тайёр шидак. аллакай ин вақте аст ки кӯдакои ман ай дарс мебиёянд. анам хел ман ҳам ҷугорӣ тайёр кардам, ҳам галбусӣ тайёр кардам. дар видеои гузашта духтаро ман иродаҷона барои забони русиро омӯхтан тавсия додагӣ будам. раҳмат ки мада бовар кардену ай тавсияи ман нигоҳ карда омаден забономӯзӣ ва и духтарако бениҳоят ай ман миннатдор шудам ки канали шумо сабаб шид мо анами номерои иродаҷона пайдо кардем. ҳозир боша забони русиро омӯхтаистем. занҳое ки дар хонаен мехоҳем ки забони русиро ёд бигирен, ина номерои иродаҷон бениҳоят ами забони русиро осон карда ба шумо меомӯзонанд. барои занҳое ки дар муҳоҷират азоб мекашанд аз надонистани забони русӣ, иродаҷон имтиҳон мегиранд, тариқи онлайн дарс мегзаранд. бениҳоят дарсошон осон ай. боварӣ дорам ки зуд шумо ёд мегирен. барои ҳамин духтаро инаи смсое ки мебинен ӯ отзифое ҳастанд ки духтарои мо забони русиро нағз ёд гирифтагиянд, и раҳматнома гуфтагиянд, хеле миннатдор шудагиянд ки мисол азобе ки русиро намедонистанд азоб мекашиданд, ай ҳамон азоб озод шиданд духтаро. шумоам ҳатман дар номерои рӯи экран нависен. иродаҷон забони русиро ба шумо осон карда меомӯзонанд духтаро. баъдан дар инҷа хай шумо торта дидем ки ӯ торта мо саросема тайёр кардем. барои ҳамин тарзи тайёркуниша видео карда натонистам, лекин ман видеои гузаштам дар ҳамун торта шакли гирдша тайёр карда, тарзи тайёр карданша ба шумо нишон додагӣ будам. и ай ҳамун торта, лекин ира мо чоркунҷа кардагем. барои як ҷо меҳмонӣ рафтан буд. барои ҳамин духтаро видеои гузаштаи мара тамошо кунед. агар хоҳем ки одамои мисол меҳмоное ки нав даромаден хоҳем ки тарзи тайёр кардани бисквит торта ёд бигирен, дигари видеомда бубинен. 1-4 рӯз пеш мондагӣ дар ҷо ҳамаша подробно нишон додагӣ духтаро. баъд дар ҷо чӣ хеле ки шумо диден ман кепси тайёр кардам. барои чи дар кантинера ё ки ман ира донишгоҳ бурдам. чӣ хеле ки шумо медонед хай ман донишҷӯ ҳастам, заочно мехонам, рӯзи охирони дарсам буд. ман хел кепси тайёр кардам ва бурдам ҳамроҳи ҳамкурсҳо хӯрдем. ҳамкурсҳо бениҳоят миннатдор шуданд. бигем ки савоби чанд нафара ман гирифтам. салому алайкум духтаро, ман касасозен хубен. дар ҷа якам тарак распаковка доштам, гуфтам шумо распаковка кунам, нишон диҳам. дар ҷа барқияҷона чӣ хари рафтем? либосое ки дар боронӣ мепӯшӣ. инам я бурокакш гирифтам. беякшро бурокаш я бурок гирифтам шав.
як кожинка гирифтем. як кожинка пишавали хай пушидагиша бо дар навор мемонам. Бинем хай сурат гирифта кожинка бо як тайнака варшовка барои боронӣ. капшон дора бо хушрувак тыныкак хай иш барои боронӣ. Инам хай бигем ки плашовка гирифтам. баъд духтарои наи зонтика гирифтам. ира худаш интихоб кард. ман аз зонтики чӣ мегирам гуфтам. чӣ мегӯянд? майдаҳак мешава ҳам хеле мада маъқул буд. ин худаш ҳамира интихоб кард. ина ирам хушрӯчаи хай прозрачный. инами зонтика гирифт худашда. мо доштем ҳамаи чи айё доштема. пешаи ростяравӣ ҳамаша тақсим кардем дига. хайра барои бачаҳоро гирифтем. иша барои хӯрам гирифтам. иша барои бачаҳо. кадомеш надошт. ирам хай барои бачаҳо. байҷада зонтик гирифтам. бачаҳомда ҳасташда. сета зонтик гирифтам. зонтикҳои калони хушрӯ гирифтам. майдаҳакҳошам буда. майдаҳоша нагирифтам. бақулатҳоша гирифтам. калона аҷа дида намешавад. лекин калона. заиҷа духтаро моҳие нав овардан моҳира гарма какай. ду контейнерда. заиҷа руқияҷон моҳӣ намехӯрам гуфт. ида хай кефси гирифтиям. баъд айҷа инаи пирожниҳоро тайёр кардагем. тайёркуниша нишон надодагем. фикр мекунам ки қин нестай. нами як бисквита мепазӣ 2 донара. чӣ мекунӣ? банҷа крем мекунӣ. рӯбарӯ мекунӣ. мебуриша тамом. хай ирам стаканчико дам хай тайёр кардагии пирожнирам дар канал дорум духтаро. хоҳен агар ки тарз тайёркуниша бубинен дар канал дорум. бидурен тамошо кунен.